баъд наворора катор мемонем. Имрӯз ман мехоҳам камтар гап занам дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо. вазъият чӣ гуна ай? нафарҳои меомадагӣ тафтиш ҳастай дар ҳамаи аэропортҳо. Бо дӯстони азиз, ин нархҳои имрӯзан. Как ки шумо заказ мекунед билет, мешава камтар баланд мешаванд нархош ё ки камтар паст мешаванд. ваи бародарам бигем ай дамадед ва душанбе билет дошта ки дер кардак билет сӯхт. Салом дӯстони азиз, салом подписчикои Акай Абдулло. Умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Раҳмати калон барои дастгиритон, барои ки шумо лайк мемонен, комментарий нағз менависен, обуна мешавен, продолжат бикунен, баъд наворора катор мемонем. Имрӯз ман мехоҳам камтар гап занам дар бораи нархҳои билети ҳавопаймо. Нархҳоро бигӯм. Моҳи июл ва август. Так, моҳи июл Москва Душанбе. Нархаш аз 18 000 то 24 000 рублей. Душанбе Москва аз 24 500 то 27 000 рублей. Моҳи август Москва Душанбе аз 19 000 то 21 000 рублей. Душанбе Москва аз 25 то 28 000 рублей. Моҳи июл Москва Кулоб аз 17 500 то 27 000. Кулоб Москва аз 27 000 то 32 000 рублей. Моҳи август Москва Кулоб аз 20 500 то 24 000 рублей. Кулоб Москва аз 23 500 то 26 000 рублей. Баъд моҳи июл Москва Худжанд аз 11 500 то 15 000 рублей. Худжанд Москва аз 26 000 то 28 000 рублей. Москва Худжанд аз 20 000 то 23 000 рублей. Худжанд Москва аз 22 500 то 28 000 рублей. Яки Москва Бохтар ё Бохтар Москва часто бисёр ҳози рейсҳош отмена шиҷастай. Бо дӯстони азиз, ин нархҳои имрӯзан. Как ки шумо заказ мекунед билет, мешава камтар баланд мешаванд нархош ё ки камтар паст мешаванд. Ина мехел дӯстони азиз, агар шаҳри шумо нестай дар ин список, дар рақамҳои болои экран бинависен, занг бизанен Акай Абдуллода шумода подробно мефаҳмона ҳама нархҳора. Баъд аэропорти Домодедово шумода инструктаж мегзаронада, полностью подробно ҳамаро мефаҳмона. Ина мехел дӯстони азиз, агар шуморо мефора надёжный авиакасса кати арзон билет, марҳамат бинависед Акай Абдуллода шумода полностью арзон билета мефурӯша, баъд то хонатона соҳу саломат мерасона шуморо. Ина мехел дӯстони азиз, марҳамат заказ кунен, бо мо бошен. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт видеоҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боварӣ мондоред. иншааллоҳ ки хубен ҳама. дар аэропорти Домодедово қарор дорем, то ки ай вазъияти нафарҳои ай тоҷикистон меомадагӣ ба шумо маълумот расонем. ваи бародарам бигем ай Домодедово душанбе билет дошта ки дер кардак билет сӯхт. хабардор кунем, то ки дар ҳамин ҳолат нағалтен. аввалда бигем нарх навои билета сабрина расонд. иншааллоҳ умедворем ки хабардор шиден. бар назар бигирем ки билета арзон ва қимат шиданаш мумкин ай. номерҳои мондагида муроҷиат карда ба дили пур харидорӣ кардан метавонед ва дар ин номерҳо ватсап да нависе ҳаракат мекунанд коргарон ҷавоб диҳанд. як чиз дигар гуфта намона ки ягон ҷой шида боша ки ягон бародар ягон чи пурсида бошанд, коргаронмон бе муомила ягон вақт ҷавоб дода бошанд, бахшиш мепурсем ва ҳаракат мекунем то ки ба муомила ҷавоб диҳанд. як фоидамонам расад бигем беҳтарин мешавад. вазъият чӣ гуна ай? нафарҳои меомадагӣ тафтиш ҳастай дар ҳамаи аэропортҳо, вале Домодедово ва Жуковский хубтар ай. яъне чӣ хел дар ин аэропортҳо ҳам бекамбудӣ намегзарем. ман мекунам пурспост мекунам, ба киҷо меред, дар киҷо зиндагӣ мекунем, телефонҳоро тафтиш мекунам, вале назар ба Внукова ва Шерметовара камтар ман мекунанд. мегардондагӣ нафарҳо аи аэропортҳо камтар ай. нафарҳое ки мо пурсон мешаванд, бародар Абдуллоҳ мо ба Россия биёем, чӣ тавсия метем? нафарҳое ки мебароянд меган Абдуллоҳ мо омадем, пурспост кардан, телефонҳоро тафтиш кардан, бе ягон камбудӣ баромадем, метавонанд ки биёянд. нафарҳоеро ки мегардонанд меган Абдуллоҳ мардума бугун набиёянд, то ки ранги мо
саргардон нашаванд, билетшон насӯзад ва депортатсия нашавад. Ҳамин гуна вазъияташ шумо худтон хулосатона барорен. Мешавад ки дуюмбора тафтиш мегузаронанд, гузаштаи шуморо мебинанд, нафарҳое ки бигем судебни дорем, нафарҳое ки пеш ҳуҷҷат надоштем, нафарҳое ки штрафи насбкорида доштем, шуморо тавсия наметем. ва аи бародар пурсон мешавем як чиз дига ки ҳамин нафарҳое ки тамошо мекунед дар комментарияи ҳамин видео ма телеграм канал ма мемонам ки нафарҳоеро ки гардондагиам, варақаҳо додагиам ё ки барои нафарҳои меомадагӣ маълумотҳои пурра бигем дар телеграм канала бидроем обуна шавед. Фикр мекунам беҳтарин мешавад. Лайк ва обуна шидана ёд набуроред. Мепурсем аи бародар. Салому алайкум акаҷон. Алайкум ассалом. Хуби тенҷӣ иншаллоҳ. Иншаллоҳ соз гаштем майда. Тамошомон мекардӣ бародар? Фақат тамошо мекардем, ҳар як клипҳоро лайк ҳама ҷиқидем ба пеш акай Абдулло. Гап нестай. Мардум дан тавсия наметиҳанд? бисёри вақт тамошо мекунанд, лайк намеҷиқанд, мегӯям ин видео безебома чӣ? Мардум ҳаме ки кадом клипе диде лайка биҷиқед. Видеора. Бале акаҷон. омаде аввалан беҳуҷҷатҳо моро тамошо мекунанд, бисёриҳо мегӯянд тафтиш нестай. омаден ҳуҷҷат пурсидан шуморо. Даҳани дард ҳаме ай такси фур омадем, қистар омадем, ҳуҷҷат пурсидан. Даромадгоҳи даҳани дарда. Бале акаҷон ва муомила кардем гузаштем. Муомила кардем гузаштем бе ягон штраф, бе ягон чӣ. Бале акаҷон. чӣ мегӣ барои нафарҳое ки омаданиянд? Ҳаракат кунанд дар ҳолате ки ҳуҷҷат пурсанд, муомила кунанд то ки штраф накунанд, ки дар оянда зарар нарасонад ва ё ки адел набаранд, то ки билетшон насӯзад. Туғри? Касео бачае ки аэропорт меоя барвақттар 2-3 соат пеш биёя. Бале. Баъдам берунда агар ки қапидан сраза даҳамҷа муомила кунад. Бале акаҷон. Оли баъзеҳо мегӯянд ки ҳамаро мепурсанд. Не, мешавад ҳолате ки меоянд бе ягон камбудӣ мераванд. Вале ҳар гуна ҳолатҳо мешаванд. Мешавад ҳолати тафтиш ҳаст, мешавад ҳолати тафтиш нест. ира бигем ай тақдиртон метонем бинем. Мо наметонем гуфта бародар шуморо документ мепурсанд ё ки шуморо намепурсанд. Омадем билета чанқа харида будем ака? Билета 17,000 харида будем. Омадем я 10 минут карочи успед накардем, билето сӯхт. 10 минут. Нафарҳое ки билет дорем, дар билет ҳама вақт вақти парвозай. Регистратсия бигем 3 соат пешакӣ сар мешавад ва 1 соат пешаи парвоз регистратсия тамом мешавад. Барои ҳамо барвақт омадани шумо ҳама вақт хубтарай. Омадем бигем ин ай билет мондем. омадем карочи ҳама чӣ маҳкам шудагӣ буда, бо гашта бачаҳои хумон, бачаҳои ҳами тоҷикои хумон будиян ҳаминҷа аэропорта гирифтан туғурӣ кадан, болои 5,000 дига додем, гирифтан туғурӣ кадан рафтан. Аввалан ки дер накунем. Дар ҳолате ки дер кардем, номерҳомонда муроҷиат кунем, ҳаракат мекунем ки шиносҳомон ҳастаи 5,000 дод бигем Уралские авиалиния билети нав нахаридан, он билетша дар пагоҳ мондан. Бале акаҷон. Ва чӣ гуфтан ин нафарҳоеда ки моро тамошо доранд? Нафарҳое ки шуморо тамошо мекунанд, лайка биҷиқанд, акай Абдулло ба пеш. Гап нестай, раҳмат барои каси аэропорт меояд 4 соат пеш биёяд, ҳаминҷа бестед, андед ҳаминҷа ҷидат кунед, насӯзед. Саргардон нашавед ба мисли шумо бигем. Мо фақат 24 соат ҳаминҷа ҷидат мекунем. Зинда бошед акаҷон, раҳмат барои баромад кардан, барои маълумот. Ягон саволе бошад ки нагуфта бошем дар комментария нависед.